салом бинандагони гиромӣ ва дӯстдорони китоб, бо шумо ҳастам ман Марями Рахматулло ва ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо яке аз ғолибони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи супиdonoи китоб аст, Зулайхо Каримова мебошанд. Зулайхо, ба барномаи мо хуш омадед. Ташаккур. дар барномаи имрӯза дар бораи повести «Марги СУДХЭР» устод Садриддин Айнӣ суҳбат мекунем ва ба суолҳоямон посух мегирем. хуб, Зулайхо, ба мо мегуфтед ки ҳамин повести «Марги СУДХЭР» устод Садриддин Айнӣ дар бораи чӣ меравад? Яъне повест дар бораи чист? Ин повест дар бораи Қори Исмати ишканба аст. Чӣ тавр Садриддин Айнӣ ҳуҷра мекард ва аз дӯсташ мешунавад ки Қори Исмати ишканба ҳуҷраи зархарӣ дорад ва ин ном ба ӯ яъне савол мешавад ки ин ном чаро ӯро Қори Исмати ишканба мегӯянд ва аз думи ӯ меравад. яъне аз дунболаш меравад. Дар фикри ӯ яъне ҳуҷрахарӣ он қадар ҳам набуд, вале ӯ барои номаш шуда аз дунболи ҳамин Қори Исмати ишканба меравад ва мефаҳмад ки номи ӯ чаро ин хел ҳаст, яъне аз чӣ сабаб номи ӯро Қори Исмати ишканба номгузорӣ кардаанд. хуб, чӣ тавре ки гуфтед, ҳамин Қори Исмати ишканба қаҳрамони асосӣ аст. Боз ба ҷуз ҳамин Қори Исмат ягон қаҳрамони дигар дар он ҷо буд? Бале, дар он ҷо дар бораи Садриддин Айнӣ, яъне худи устод Садриддин Айнӣ ва дар бораи Қори Исмати ишканба навишта шудааст. хуб, гуфтед ки дар он ҷо Қори Исмати ишканба. Барои чӣ онро Қори Исмати ишканба мегуфтанд? Аввалин номи ӯ чӣ буд? Дар ёди шумо ҳаст? Бале, аввал номи ӯ Қори Исмат буд, чунки ӯ дар кӯдакиаш Қуръонро хонда тамом карда буд ва хонда буд ва аз баски ки ӯ бисёр мехӯрд, яъне китобҳои диниро мехонд, ӯро қори мегуфтанд ва аз баски ӯ бисёр мехӯрд ва зудхӯрӣ мекард, ишками ӯ калон шуда, ӯро Қори Исмати ишканба мегуфтанд ва одамҳо, чунки номи ӯ Қори Исмати ишканба ин хеле дароз буд, ӯро кӯтоҳ карда Қори ишканба мегуфтанд. хуб, дуруст қайд кардед. Ба ҷуз ҳамин Қори Исмат, яъне Қори Амак, дар он ҷо ягон одами судхӯри дигар буд. Ду судхӯри дигар ҳам таъсир шудааст. Ду арбоб, Арбоб Рӯзӣ ва Арбоб Ҳомид. Хуб, қаҳрамонҳоро гуфтед. Акнун як бор ҳамин Қори Исматро як кас, як одам фиреб карда буд. Номи ӯ чӣ буд? Номи ӯ Мирза Абдулло буд. хуб, дуруст қайд кардед. Вақте ки ҳамин падари бойбача Садриддин Айниро, устодро, ба куҷо равон мекунад? Ба деҳаи Розмоз равон мекунад. Барои чӣ? Аз чӣ сабаб? Чунки ба ӯ шоҳидонро биёрад ва ба онҳо мегӯяд ки шумо бояд дар ҳамин хизматгори ман гуноҳҳояшро ба сараш гузоред ва гӯяд ки ин ҳамин гуноҳҳоро кардааст. хуб, дуруст қайд кардед. ҳамин устод Садриддин Айнӣ аз чӣ сабаб бо ҳамин бойбача ва падараш муомилаҳояшонро қатъ карданд? Чунки ӯ шоҳидҳоро бар дурӯғ мехарад. хуб, дуруст қайд кардед. Дар он ҷо боз қаҳрамоне бо номи Раҳими Қанд буд. ӯ кӣ буд? Раҳими Қанд мағозаи қанд надошт. ӯ қандҳоро дар болои лалӣ мебурд ва мефурӯхт. Боз ӯ тамбурнавозиро хеле хуб метавонист. Барои чӣ як бор ҳамин Раҳими Қандро бачаҳо хармурд мекунанд? Чунки вақте ки ӯ ба як маърака меравад ва дар он ҷо тамбур менавозад ва вақте ки бегоҳӣ рӯзӣ мешавад ва мегӯяд ки ман ба хона меравам, лекин ҳамун меҳмондорҳо мегӯянд ки не, нарав, лекин ӯ мегӯяд ки ман меравам ва ӯро мезананд ва ӯ боз навохтан мегирад. Вақте ки маърака ба охир мерасад, ба ӯ ош медиҳанд ва ӯ мегӯяд ки агар ҳамин ошро шумо пештар медодед, ман боз зиёдтар ҳам меистодам. ҳамин Қори Исмат тақрибан дар як рӯз чанд бор ош мехӯрд? Дар як рӯз 2 бор мехӯрд. Як бор аз як ҳуҷрадораш ва
як бор дигар аз дигар ҳуҷра дорад. хуб, дар охир ҳамин устод Садриддин Айнӣ бо қори исмати ишканба рӯбарӯ мешавад ё на? бале, бо ӯ рӯбарӯ мешавад. Вай аз дунболи ӯ рафтан мегирад, куҷое ки қори исмати ишканба меравад, ӯ ҳам аз дунболаш рафтан мегирад ва дар охир мефаҳмад ки қори исмати ишканба ҳуҷра надорад. бале, хуб, дуруст қайд кардед. хуб, ба мо мегуфтед ки ҳамин ишками қори исматро устод Садриддин Айнӣ ба кадом ҳайвон яъне тасвир кардааст? ӯ ҳамин ишками қори исмати ишканбаро ба ишками шутур тасвир мекунад. хуб, ҳамин мирзо Абдулло пулҳояшро медуздад ва ба чӣ фалокат дучор мешавад? вақте ки қори исмати ишканба мефаҳмад ки бонкро оташ мезанад, ӯ аз ғам мемирад. хуб, вақте ки анҷоми ин асар мешавад, қори исмати ишканба ба масҷид меравад, ӯ чӣ гуна вафот мекунад? яъне вафоти ӯро ба мо тасвир мекардед. вақте ки қори исмати ишканба аз дур мебинад ки бонк месӯзад, ӯ дилашро қапида ва ба замин меафтад ва баъди чанд дақиқа одамҳо ба назди ӯ мебиёнд, мефаҳманд ки ӯ мурдааст. устод Садриддин Айнӣ одамони судхӯрро дар китобаш тасвир кардааст ва ҳадаф аз навиштани ин повест дар чист? устод Садриддин Айнӣ навиштааст ки ҳамин одамҳои судхӯр ҳеҷ вақт ба мақсадашон намерасанд. хуб, дар китоб ягон бор тасвир шудааст ки ҳамин қори исмати ишканба аз пули худаш ягон чиз харидааст? не, ӯ аз пули худаш ҳеҷ вақт намехарид ҳеҷ чиз. ӯ то ҳадде судхӯр буд ки ҳатто аз пули худаш ҳеҷ чиз нахарид. ба худаш ӯ хасис буд, мумсик буд. бале, зулайхо дар як ҷои асар тасвир шудааст ки ҳамин қори исмат мегӯяд ки як рӯз оташи лампа дар дасташ месӯзад, дар даст ҷомаашро боло мекунад ва мегӯяд ки хайрият ки дастам сӯхт, агар ҷомаам месӯхт, аз он сатин мехаридӣ, ӯро ямоқӣ мекардӣ. агар ҳамин дастам сӯхт, ин дастам худаш ямоқӣ мешавад, яъне дастам худаш боз мебарояд. агар ҷомаам месӯхт, ба ӯ пул сарф кардан дар кор буд. яъне то ҳадде судхӯр аст ки ҳатто барои сӯхтани дасташ розӣ буд. барои мутолиа кардани ин китоб барои ҳамсолонамон ва бинандагони ин барнома чӣ тавсия доданиед? ман ба ҳамсолонам тавсия доданиям ки дар ҳамин хел озмунҳои сатҳи ҷумҳуравӣ иштирок варзида сазовор ҷойҳои намоён гарданд. бинандагони гиромӣ, бо шумо будам ман Марями Рахматулло ва ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо Зулайхо Каримова. бо барномаҳои радиои Тоҷикистон бошед. хайр, то барномаҳои дигар, китобдору китобхон бошед.